آبا چه سرویسی آبا چه بینی که خلاص نمیگی آبا چه گرانی رفتن در کار نه پاتن دارم نه داکیمی دارم نه ماشین نه یا ولی خاطر رفته ساماش دیدم فقط همین کار قبول نشو برو آبا چه ارومش پرابلم ها خیلی باشه شناس است ماشین زمانوی داروی وای فای به پول کامفورت خاطر میرا گرانیت میگه اوی پاتنت اوی رجیستر چیز حوالی که داشته باشی همش جواب میدادم میفهمی نمرش داری نه اخی اینا نمرش داره اکران دیسای نمیاد салом дӯстон, ман Муҳаммад Шарипов. Дар навори имрӯза хабарҳои гуногун марҳамат тамошо мекунем. Хеле ки ҳамаи мо медонем, одамое ки YouTube бисёр тамошо мекунанд, медонем ки чӣ намуд баҳсҳо дар бораи дин меравад ва ман бо бисёртаргӣ дар бораи мусиқӣ ман ягон баҳс дар бораи ислом, дар бораи дин намекунам ва ягон чӣ гуфтанӣ ҳам нест. имена мнени хидмат дар бораи ягон барои чӣ ман дар чӣ ҳаракат мекунам, кор нагирам, барое ки дар YouTube баъзе бо гуфта истам ки баъзе муллоҳо ҳастанд ки яъне ки худшона мулло мегиранд ҳама хел тайёр истодагиан ранги сае ки мисол як кас ами бигзара сразу будава ҳафт кунасини ҳаму барои ҳаму ман намекунам барои чӣ ки баъд сразу ответ чапак мешава. Хабаре ки ман имрӯза ба шумо мерасонам ҳам муллоҳое ки иҷда дорем ки як касда ответ битем ба шумо да ман гуфта истам ки ман аи худам тавсия надода истам ягон касда. ин видеои хабарӣ аст. ман хабара мерасонам ба подписчикам. ман да сразу ответ чапак накунем. ман худам медонам чӣ кор кунам. имом-хатиби масҷиди Нури Исломи шаҳри Хуҷанд мегӯяд ки мусиқӣ дар ислом ҳаром нест. ва бародаро шумо худтон дар ин бора чӣ фикр дорен ва боз шумо бародаро дар ҳамин ҷа мебинед ҳамин новостира ва ҳамин сурати одаме ки мисол ҳамин гапа гуфтагӣ ҳастай ва ҳамин имом-хатиб чӣ мегӯяд? мегӯяд ки бо ман гуфта истам шумо ман гапҳои ҳаминро да шумо гуфта истам. ин мегӯяд ки дар ягон оятҳои Қуръон омадагӣ нест ки мусиқӣ дар ислом ҳаром аст. бо гуфта истам ба гуфтаи ҳамин имом-хатиб. ва агар мегӯяд ҳаром ки мебуд аз замонҳои гузашта аз ҳамин солҳои пешина то ҳамин рӯзора халқи тоҷики мо мисол именно мардуми тоҷики мо ба мусиқӣ омадагӣ ҳатто дар вақтҳои ҳамн ҷангҳо мегӯям мусиқӣ мемонданд ки мисол дар вақти тамриншон дар вақти ҷангшон дар вақти ҳама чизошон мисол бобшон гуфтанияе ки мусиқӣ ҳамн аввал то ҳамин рӯз омадагиа ва ягон кас ира маҳрум кардагӣ манъ кардагӣ нест. овозхони ҷавони тоҷик Ситораи Кароматло рӯзи 2 май соати 17:00 дар душанбе дар филармонияи давлатӣ консерти хайриявӣ мегузаронанд ва маблағе ки дар ҳамин консерт ҷамъ мекунанд ҳамин маблаға барои табобати як кӯдак сарф мекунанд бо номи Абумутолиб. ва ман фикр мекунам ки ҳамин овозхони ҷавон хеле кори беҳтарин кардааст ва имрӯза одамо бисёр ҳастанд ки ба кӯмак эҳтиёҷ доранд ва чӣ хеле ки мо медонем сатҳи зиндагӣ дар Тоҷикистон чӣ гуна аст ва табобат нархаш чӣ гуна аст. ҳар одам наметавонад ки маблағе ки дар табобат сарф мешавад ба даст биёрад. бародаро боз як хабари дига баромад дар интернет. дар ҳамин хабар аз ҳамаи мо хоҳиш мекунанд ки саҳми худмона касе ки метавонад саҳми худша бигзарона. яъне чӣ гап рафтеста бародаро? Аҳмадҷони Давлат аз ноҳияи Ҳамадонӣ ин тифли 4 сола як сол боз ба бемории саратони хун гирифтор аст. валичани ҳамин кӯдака дар Тоҷикистон намекунанд ва бояд ки ба Эрон баранд шавад. як одам ёфт шудагие ки қисми лишани ҳамин кӯдака ба кала гирифтагия ва қисми дигараш ҳам намерасад ва суми намерасидагӣ барои табобати ҳамин кӯдак $6000 аст. бале ман медонам ки $6000 мо ягон тай шумо рӯй карда наметавонем ва агар бихоҳинам и ба як одам нест. ҳар яки шумо агар як тангаи рӯй кунем каме ҳам боша ҳамира шумо метавонед ёрдам кунед. ҳамаи даниёша дар болои экран мемонам ва агар мабодо ки бовар накунед ки мисол ё ки ин блогераи худаш ягон номер мондааст ё ки ягон шоти телефони худаш бошад бародар рақами телефонаш ҳастаи ҳамаи одамора занг бизанед худтон бо ҳамсӯҳбат шин ай пеш гап занед худтон қатъишон мисол аз ҳол аҳволшон бохабар бошен. хабар баромад дар интернет ки раис ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон маблағ ҷудо кардагиай барои табобати Бозор Собир ва ҳамин корро дама фикр мекунам ки ҳамин тифлоне ки ҳамин кӯдаконе ки касал буданд мисол ҳаминёра дар бораашон мумкин ки мақомоти болоӣ хабар надошта бошанд. барои ҳамин бародаро ҳамин видеоро ҳаракат кунем пахш кунем ҳаракат кунем ҳамин видео паҳн шавад то ки ба ягон коргари давлат ба ҳамин хабарҳо бираса. умедворем ки ёрдамшона бирасонанд. низом Қосим раиси иттифоқи нависандагони тоҷик рӯзи 18 апрел ба хабаргузори Азия Плюс гуфт ҳукумати Тоҷикистон бо супориши президенти Эмомалӣ Раҳмон барои табобати шоири шинохтаи Бозор Собир ки қариб 20 рӯз боз дар беморхонаи шаҳри Сиэтили Амрико қарор дорад пул ҷудо карданд. бародар агар бигӯянд ки дар моҳи апрел ё май дар ягон шаҳри Россия барф задагӣ аст ин ягон ҷои тааҷҷубаш нест ва агар ки бигӯянд ки дар Тоҷикистон бале ки камтар тааҷҷубовар аст. лекин ҳамаш дар дасти худшай мисол тарафшай худаш ҳал мекунад ки кадом моҳ ё ки кадом вақт барф бизана ё ки ҷола ё ки дигараш.
лекин рӯзи 18 апрел дар ҷамоати рӯдакии Панҷакент ногаҳонӣ барф задагия бародаро ва чӣ хеле ки мо медонем бародаро ҳамаи дарахтоне ки гил кардагӣ буданд ва дар бораи гилшон барф зад аллакай дарахтҳо мева намебанданд. Ягон дарахте ки аллакай ғурӣ кардагӣ буд уш хай мебанда, а дигарош бемева мемонад. Бародаро чӣ хеле ки мо медонем беҳтарин кор шидагӣ буд ки границаи Тоҷикистону Узбекистон кушода шуд ва ҳар як мо метавонем ки дар муддати 1 моҳ бирем ба Узбекистон бигардем ва узбекҳо ҳам ҳамин метавонанд ки 1 моҳ бием ба Тоҷикистон гашта бираванд. Ва хубии ҳамин кор дар чӣ шуда ки бисёр дар Тоҷикистон ҳамин сабаб арзонӣ мешавад. Намедонам хай бо наздикиҳои то наздикиҳои мо рози арзонӣ наёмадай, мо ҳис накардастем, намедонам аз чӣ сабаб мумкин ки хай границаи мо дуртар боша, не ки бисёр ҷоҳоида ҳамун ҷоҳое ки дар ҳамин бозорҳо наздик ҳастанд. Чӣ хеле ки хабарро мо дар сайтҳо мехонем мегӯянд ки действително дар ҳақиқат арзонӣ ҳаст. Хай мумкин як рӯз ба мо ҳам арзониёш бирасад. Дар бораи ронандаҳо бедия хабар метавад ки шахсоне ки ба Узбекистон сафар доранд, агар мошинотон танировка боша, яъне ки шишаҳошон сиёҳ боша, ба шишаҳои сиёҳ ба Узбекистон рафтан қатъиян манъ аст. Бародари ҳамин кор бохабар бошен ки мисол нашавад ки бизанем ба шишаҳои сиёҳ Узбекистон бирем ба дар оҷа штрафи вазминтон банданд. Агар ма аз шумо зарур бошен ки ба мошини худтон бирен, хай магарем ки маҷбурен клиёнкаҳотонро биканен баъд бирен, ё ки хубтараш ба таксӣ бирен. Дар Петербург 5 нафар муҳоҷира ба гумони терроризм дастгир мекунанд. Ва чӣ хеле ҳамеро дастгир мекунанд бародаро? Мумкин е ки ҳамашон гунаҳгор набошанд, мумкин е ки як касшон гунаҳгор боша. Ҳамеёро чӣ хеле меёбанд? Касе аз даруни ҳамеё через ягон сайт боша ё через ягон мессенҷер боша, қатъи кадом террористи алоқа мекунанд ва яктаи ҳамуда ваъда мекунад ки ман туро билет мегирам ба ҳамун лагери ҳамун местан карочи ҳамунҷа роид мекунам ва ҳамун одам копия паспорти худша роид мекунад, и билет мехаранд, рӯзи 10 апрел бояд ки мепардиянд ба ҳамун лагер ки дастгиршон мекунанд. Ва бародаро чӣ гуфтанем оиди ҳамин хабарро? эҳтиёт кунем бародаро, ҳар гапа дар соцсетҳо дар сайтҳо нанависен, агар ба таври шӯхӣ ҳам бошад. Барои чӣ? Барое ки дар сайтҳо ключевое слово мондагиай, мисол ҳамихели калимаҳое ки мисол мумкин нестай, ҳамихели калимаҳоро вақте ки дар сообщениётон менависен, автоматически сообщени шуморо мехонанд ва мумкин е ки шумо шӯхӣ карда бошем ба лавзи хитон, дар ҳамун байнаш ягон калимаҳои ҳамихели омадагӣ бошад. Ҳаик хеле калима перевод надорад, мисол бисёри мо ба забони русӣ менависем, мисол фарқ надорад. Ҳамин калима ки рафт мумкин е ки хеле ҳолат шавад. Бародаро як ҳодисаи дига дар маркази муҳоҷирии Томск рух додагиай. Маркази муҳоҷирӣ яъне ин чи аст? Ҳамин хеле ҷое ҳастае ки муҳоҷирое ки нарушенӣ доранд, то депортатсия карданашона дар ҳамунҷа меистанд, то рӯзи депортатсия наздик шидана, то рӯзи билеташон наздик шидана дар ҳамунҷа меистанд моҳош қатъӣ. Ва дар ҳамунҷа муҳоҷиро қатъӣ коргарони дуруни ҳамун марказ ягон нофаҳмоӣ мешавад. Сабаби аниқш маълум нест, ки чӣ гапе мешавад ки коркунони дуруни ҳамун марказ амоно файрод мекунанд ва ба муҳоҷира дар ҳамун дуру латукуб мекунанд, ба замин рӯҳошона ба замин ба шикам ховшон мекунанд, ҳамакаса латукубшон мекунанд, баъзеша хабарғаш мешкананд, баъзеша шикамаш захмӣ мешавад ва дигариёшон ҳамашон захмӣ мешаванд. Ва ҳоло оиди ҳамин кор тафтишот рафтааст, муайян нест ки сабаби ин муноқиша дар чӣ буд ва ҳам дар ҳаминҷа гуфтагӣ нест ки дар дуруни ҳамин муҳоҷиро, мисол муҳоҷиро имена граждани куҷо буданд, фақат ҳаминҷа гуфтагие ки муҳоҷиро тамом. Ва лекин муҳоҷир аз куҷое боша набоша, дар мобайн чӣ гап шидагӣ боша набоша, онҳо ҳақ надоранд ки муҳоҷирро дар оҷа бизананд. Барои чӣ? Барое ки ё заключёне нестанд, ё ягон гуноҳи чӣ кардагӣ нестанд, ё просто ки муваққатан ҳамун вақти билети худшона интизоранд ки кай вақтшон, кай навбатшон бираса ба ватаншон хориҷшон кунанд. Ягон кас ӯро задан ҳақ надорад. Бародаро касе ки дар шабакаи мо обуна аст, бародаро нигоҳ кунед ки дар бари подписатсия ҳамин зангулаи шумо пахш кардагӣ, яъне ки дар положение боша ки ду тарафаш хат дошта боша ва бародароне ки обуна нестанд, бародаро обуна шавен. Видеоҳои ҷолиб, видеоҳои навтарин дар пеш шуморо интизор аст. Бародаро агар видео маъқул нашида боша, лайк, маъқул шида боша бо вообще лайки калон, комментария беҳад бисёр бинависен, ҳамаша қабул мекунем. Бародаро дар охир гуфтанем ки дар ҳамин канал бидороем, подписатсия кунед, ссилкаш дар описания ҳастай. боварӣ дорам ки ба бисёриҳои шумо маъқул мешавад. хайр дар паноҳи худо бошед, худо нигаҳбони ҳаматон.